дар ҷамоати деҳоти калонтарини ҷумҳурии Тоҷикистон Хистеварс беморхонаи сироятӣ мавриди истифода дода мешавад. беморхонаи мазкур дар масоҳати наздик 40 сотиқ бунёд карда мешавад, ки маблағи умумии он 2 миллиону 600 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. эҳтимол меравад, ки ин беморхонаи сироятӣ дар рӯзи ваҳдати миллӣ мавриди истифода қарор мегирад. айни замон дар анами иншоот зиёда аз 100 нафар сохтмончиён кору фаъолият кор карда истоданд. кӯшиш дорем то ҳамин иди ваҳдати миллӣ ба истифода супурдам. корҳои сафолакчинӣ, корҳои рангуборкунӣ ва ҳамвор кардани саҳни ҳавлии бино идома дорад. ҳоло дар ин мавзеъ 70% корҳо ба анҷом расида, танҳо сафолак намудани роҳҳо ва кабудизор намудани атрофи бинои беморхонаи сироятӣ ва корҳои рангуборкунӣ боқӣ мондааст. бинои беморхона аз 2 ошёна иборат буда, масоҳати дохили бино 384 метри мураббаъро ташкил медиҳад. баъди сохта шудани беморхона 40 нафар мутахассисони соҳаи тиб бо ҷойи кори доимӣ таъмин хоҳанд шуд. бо иштироки сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода санги асос барои сохтмони бинои кӯдаконаи бинои иловагӣ барои шӯъбаҳои кӯдаконаи ҷамоати деҳоти Хистеварс санги асос гузошта шуда, аз он лиҳоз сохтмон сар шуд ва ин бино барои 37 кати шӯъбаи бачагона буд. лекин аз сабаби он ки дар тамоми ҷаҳон пандемияи ковид сар шуд ва дар мулоқотое ки бо кормандони соҳаи тандурустӣ ва тамоми фаъолон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон гуфтанд, ки дар ҳамаи ҷамоатҳо ва деҳотҳо, ноҳияҳо ва шӯъбаҳои барои бемории ковид, барои асоба ва сироятии хатарнок шӯъба сохта шавад ва ин иқдомро раиси ноҳия мо бо хубӣ қабул карда ин биноро реконструксия карданд. дар ҷамоати деҳоти Хистеварс, ки деҳаи калонтарини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад, 61339 нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунанд. беморхонаи сироятӣ, ки эҳтимол меравад охири моҳи июн мавриди истифода қарор гирад, ба бошандагони худи ҷамоат басандагӣ мекунад. мутахассисони соҳаи тиб дар ин ҷамоат мегӯянд, аз рӯи таҳлил ва талаботи мутахассисони умумии ҷаҳонии тандурустӣ барои 60 000 нафар аҳолӣ 60 кати сироятӣ зарур аст. аз рӯи талаботи ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ барои 60 000 аҳолӣ 60 кати сироятӣ бояд бошад, ки ин 20 катамо дар онҷо барои шӯъбаи сироятии кӯдакона вуҷуд дорад. агар инҷо ба 40 кат шавад, барои ҷамоати худамо мерасад ҳамин кат. бино барои 40 кати шӯъбаи сироятӣ сохтмончиҳо аз ПМК 115 файз маблағи ҳозираи ин ба 2 миллиону 400 расидааст, ки ин бино барои сохтмонаш ҷудошудагӣ аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад. мо хеле хурсанд ҳастем, ки мана коркунои тиб ба як бинои ҳозиразамон бо таҷҳизотҳои ки аз тарафи вазорати тандурустӣ ҳозир мо тақдим мешавад, уже мактуб кардим, мактуб ирсол кардим, ҳозир дар марҳилаи ҳалшавӣ ва хеле хурсандим. то имрӯз дар ҳудуди беморхонаи ҷамоати деҳоти Хистеварс 2 беморхона амал мекард, ки дар он шӯъбаи сироятшиносӣ мавҷуд буд. дар вақти пандемияи коронавирус бошад, сироятёфтагони ин минтақа бештар ба беморхонаи шаҳриву ноҳиявии Бобоҷон Ғафуров интиқол ёфтанд. шумораи сироятёфтагон дар ҷамоати мазкур 57 ҳолатро ташкил медиҳад. сохтмон ва ба истифодадиҳии ин муассисаи тиббӣ барои пешгирӣ ва муолиҷаи бемориҳои сироятӣ хидматгузор хоҳад шуд. гузориши Мафтунашкурова,
наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии хабар.